салом дӯстон, рӯзҳои охир атрофи филми Усмон гапҳо хеле зиёд шуда истодаанд. Ҳар кас ҳар чӣ ки хоҳад мегӯяд. Мо бошем дар ин видео ҳақиқатро дар бораи баромадан ё набаромадани серияи 78 ки ҳама бисёр интизорияш мекашанд гап мезанем. тавре мухлисони ин филм медонанд, дар охири серияи 77 Усмон бо вазир Олимшоҳ як ба як монданд. ин бозии режиссёр ҳамаи мухлисонро ба фикр бурд ки ин як ба як бо чӣ анҷом меёбад. Мо дар ин бора ҳам гап мезанем, лекин дар охири видео. ҳоло бошад сабаби набаромадани қисми 78 сериалро мегӯем. баъд аз оне ки қисми 77 серия баромад, дарҳол хабарҳо атрофи қисми 78 оғоз шуд. хабари ба ҳақиқат наздиктар ҳамин буд ки бо сабаби соли нав 78 серия як ҳафта баъд мебарояд. ин соли нав ҳам гузашт, лекин то ҳол ҳатто анонс ё трейлери 78 серия набаромад. ин мебарояд ки мухлисон шояд ин ҳафта ҳам ба саволҳои худ дар хусуси вазъияти ба вуқӯъ омада ҷавоби аниқро наёбанд. меҳмед боздач, продюсери филми Усмон, дар саҳифаи худ дар Инстаграм посте кардааст ки дар он рӯзи баромадани филмро аниқ гуфтааст. ба ақидаи продюсери филм, серияи 78 19 январ мебарояд ва нафароне ки филмро бо забони русӣ тамошо менамоянд, санаи 20 онро тамошо хоҳанд кард. сабабаш манфӣ баромадани тести коронавируси якчанд нафар ҳунармандони филм гуфта шудааст. акнун як ба як мондани Усмон бо вазир. ба фикри ман Усмон вазирро намекушад, барои он ки агар вазир кушта шавад, шояд шоҳи салҷуқиён дар ғазаб шуда ба каи ҳуҷум кунад. Усмон вазирро ба назди султон мебарад ва тамоми гуноҳҳои Олимшоҳро мегӯяд, то худашро назди султон бегуноҳ намояд. чӣ фикр доред? оё султон ба гапҳои Усмон бовар мекунад ё не? ба фикри ман ба гапи Усмон султон бовар мекунад. медонед чаро? дар серияҳои гузашта шайх Эдибалӣ бояд пеши султон мерафт, лекин натонист. ин дафъа то рафтани Усмон ба назди султон, Эдибалӣ ба назди султон Мисуд рафта ҳамаро нақл мекунад. агар мухлисо аҳамият дода бошанд, дар серияи 77 ҳамин хел нишон дода шуда буд ки кори вазир Олимшоҳ ба одами дасти рости худаш Конур Алп маъқул нашуда истодааст. шояд Конур ҳам тарафи Усмонро бигирад. агар таърихро нигоҳ кунем, яке аз генералҳои Усмон Конур ном дошт. шояд аз ин баъд Конур бо Усмон пайвандад. дӯстон, моро пайгир бошед ва мо ҳама хабарҳои навро вобаста ба филмҳое ки дар радабандӣ рейтингашон баланд аст ҷамъоварӣ намуда манзури шумо менамоем.